мо ҳоло дар қабристони Тегели шаҳри Берлин қарор дорем, ки макони охирати коргардони тоҷик Бахтиёр Худойназаров аст. Тунваз шумо дӯсти наздики Бахтиёр будед. Чаро маҳз Берлин ҷои охирини кору зиндагии ӯ шуд? Ему нравился этот город. На самом деле этот город бахтиёр ба Берлин муҳаббат дошт. Ин шаҳр як рамзи демократияи кул ва озодӣ буд. Тотальную, наверное, демократию, свободу. бахусус барои касе ки аз собиқи иттиҳоди шӯравӣ омадаву дигар девори Берлин ҳам вуҷуд надошт. Да, тем более для человека оттуда, как мы всегда говорим. барои касе ки ба қавле аз он ҷо буд, ӯ барои кору эҷод ва зиндагиаш илҳом мегирифт. ғизояш ҳамин буд. ӯ мегуфт ки гардиши шабонгоҳӣ дар шаҳрро дӯст медошт, рафта купрукҳоро тамошо мекард. аҷиб буд ки купрукҳои оҳании садсоларо дӯст медошт. Лет, наверное, не менее как 100 назад. баъзе саҳнаҳои филми Братан ҳам ба ёд меоянд, ки қатору роҳи оҳанӣ зиёд дошт. бале, бисёр дӯст медошт. чунки худаш ҳам марди роҳ буд. бале, ӯ ҳамеша дар ҳаракат буд. рӯзҳои охири умраш чӣ хел гузашт? Ну, как известно, от болезни не застрахован никто. ҳеҷ кас аз беморӣ эмин нест. бемории сахту мудҳиш ӯро дар 49-солагӣ бурд. ин бемории табобатнашаванда буд, гӯем ҳам мешавад. мардонавор пушти сар мекард. Переносил он её, на удивление, стойко. Он бемориашро медонист? Он знал свой диагноз, но он не показывал своим видом, что он медонист, вале ҳеҷ гоҳ нишон намедод ки азоб мекашад. рӯҳаш қавӣ буд. то охирин лаҳзаи умраш рӯҳаш пурқувват буд. дар беморхонаи Шерите бистарӣ карданд. нақши ҳунарпешаи маъруф Чулпан Хаматова хеле муҳим буд ки ӯро дар ин ҷо ҷой карданд. Я это отмечу отдельно даже. Сыграла знаменитая актриса Чулпан Хаматова. ӯ дар падари Маҳдобӣ нақши асосиро бозӣ карда буд. Да, она сыграла главную роль в «Лунном папе». бале, дар падари Маҳдобӣ бозид ва шояд ин беҳтарин нақшаш бошад. ӯ ба шарофати шиносҳои хубаш ёрӣ кард. Она помогла. ӯ як созмони хайрия ҳам дорад. Да, благодаря своему фонду. бале, ба шарофати ин созмонаш ӯ ба Бахтиёр дар як утоқи тозаву озода ва шароити хубу роҳате фароҳам кард ва дӯстону наздикону модараш ҳам метавонистанд ҳамеша дар наздаш бошанд. ба бовари ман ӯ аз марг наметарсид. аз он ки барои ҳамеша ин дуньёро тарк мекунад ҳарос надошт. инро медидам. то охирин лаҳзаи умраш механдиду шӯхӣ мекард. ба ӯ доруе медоданд, аз ин рӯ дардро ҳис намекард. бо ин вуҷуд хеле хуб дарк мекард ки рӯзҳояш ба шумор мондааст. чӣ хел шуд ки қарори дар Берлин гур карданаш қабул шуд? на дар Душанбе, на дар Москав, ки он ҷо ҳам солҳои зиёде зиндагӣ кардааст. ин қарорро тавре гуфта будед, худаш қабул карда буд. Да. Мы чувствовали, что он скоро уйдет. бале, мо ки ҳис мекардем ба зудӣ мегузарад, аз ӯ рӯйрост пурсидем. дар куҷо мехостӣ ки ба хок супоремад? ба ӯ пешниҳод кардем ки интихоб кунад. Берлин, Москав ва ё ба Душанбе фиристем. ӯ Берлинро интихоб кард. чаро? намедонам чаро. нагуфт, фақат гуфт ки дар Берлин ба хок супоред. Он сказал: я хочу быть похороненным в Берлине. солҳои охири пеш аз маргаш сари чиҳо кор мекард? кадом кораш нотамом монд? Ну вот после его самых баъди корҳои бисёр муҳимаш, Братан, Қош ба Қош ва падари Маҳтобӣ, он сделал яъне корҳои ба истилоҳ тоҷикиаш. Да, это, наверное, была такая трилогия. бале, ин филмҳоро сегона гӯем ҳам мешавад. баъди ин чанд коре барои синамои русӣ анҷом дод, вале баъди ин дубора ба корҳое баргашт ки ба эҷодиёту дилаш наздиктар буд. Тем темам, которые были ближе для его творчества, для его души. кадом корҳо ва чаро онҳо муҳим буданд? Да, это очень важно в смысле того, аз он ҷиҳат что муҳим ки ба одами эҷодкор як илҳоми лозим аст. манбаи илҳом аслу решаҳояш буд. эҳтимолан дар як марҳила дарк кард ки аз аслаш канда шудааст. Подпитка идет от корней. Наверное, он в какой-то момент посчитал, что он от корней довольно сильно оторвался.
манзуратон баъди давраи падари маҳтобӣ дар Русия аст? Да. бале. Да. ин филмҳои чашм ба роҳи баҳр, танкер Да, танго. но танкер танго, бале, танкер танго, костюм ё шик, дугонаҳои майёр Соколов дар филми чашм ба роҳи баҳр ӯ аллакай ба мавзӯи Осиёи миёна баргашт. ин филм дар бораи фоҷиаи экологии баҳри Арал қисса мекард. ин мавзӯъ ба дилаш аз он ҷиҳат наздик буд ки худи ӯ дар он муҳит бузург шуда буд. як идеяи дигаре ҳам дошт ки дар ҳоли пухта расидан буд. ин филми ҳалола буд. вақте ҳамсарон аз ҳам ҷудо мешаванд. разводятся по каким-то причинам. Да. Под каким именно? фоҷиа ва мазҳака. чӣ гуна ин филмро бардоштан мехосту паёмаш чӣ буд намегуфт, вале аз ман хост ки як мазмуни кӯтоҳашро нависам ва ман ҳам ин корро кардам. баъд онро ба як сценария табдил додем. дар Берлин Бахтиёр продюсере ёфт ки ба он таваҷҷӯҳ зоҳир кард. Заинтересовался, он филмро дар Тоҷикистон гирифтан мехост. выкупил права, он уже... бале, ҳуқуқи муаллифиро ба даст оварда буд. аллакай барои ташкили наворгирии филм дар Осиёи миёна омода мешуд, вале маблағ нарасид. Средств не хватало, он... ёдатон ҳаст ки охирин ҳарфҳои пеш аз маргаш чӣ буд? Самые последние... охирин гапашро ба модараш гуфт. ӯ гуфт ки модар, ин охири кор аст. Сказал так: мама, это конец.